Аз ҳамин сабаб уже рабочая силаи Россия зиёд шид, то есть уже як забондони ки ягон проблема намекунад, мисол русия ба ҳазур гап мезанад, так як худшон урусанд ва ҳамун авло аҷдодашон ҳамун украинцорам урус ҳисоб мехӯранд, бояд осонтар мисол кор ёфтан ё ки қайти ягон работодател мисол як муносибат кардан. Аз ҳамин сабаб бародар агар ки мисол дони надонем беҳуда баҳуда ози тоҷико ӯзбекоро медонем на депорт кардастиям. Бале, бале, бале. ҳақ надорам мисол ӯ ту документ дори надорам бародар 2 ҳафта пеш аз Тоҷикистон омадан регистратсияра кардан. Бояд примерно намедонам 19 рӯза ё ки 20 рӯз бояд ждать нику патента. Бале. Анаму сроки патентша ждать карданда уже капиданашонам просто ҳамин гуфта по ҳамин руш маъқул нашуда ё ки намедонам чист, просто гиштан гирифтан депорт кардан. И хали ситуатсия уже ҳозир бисёр шудасам. Дар момент ҳозир чӣ кардагиам, план гирифтагиам ки ҳамун аҳоли ҳамун ЛНРу ДНР ку Бале. бисёри ҳамун аҳолиро тарафи Калуга равон кунам, барое ки Калуга шаҳр камтар калонтар аст, не ки аҳолиш кам. Аз ҳамин сабаб основной части ҳамун ЛНРу ДНР ҳамун тараф равон кардаистам, чтобы ҳамун аҳолиро зиёдтар кунану ҳам бояд хубе ки як уруси худшон биёяда, мақсад украинец биёяд ҳамунҷоя зиндагӣ кунад. Аз Албатта, ҳамин азиз, аз иҷоза ҳамин бошад. сабаб бале, мо мавзӯи шуморо фаҳмидем, бародари азиз. Он чӣ шумо мегӯед воқеан ин масоили дохилии Русияву Украина ҳастад ва имрӯз мо чуноне мебинем аллакай он ҷо як набардҳои дар ин сарҳадҳои ду кишвар рух медиҳад ва ин албатта ки ба масалан ки ба дохили Русия ҳам аз он ҷумла масалан бештар аз 2 миллион муҳоҷири тоҷик ҳам дар он ҷо аст. Ба дохили Русия, ба иқтисоди Русия аллакай қурби рубл дар баробари доллар хеле поён рафт. Масалан ва яъне ҳар ҷо ки ҷанг шуд ҳатман сармоя аз он ҷо мегурезад ва мутмаин бошед ки чуноне ин бародар ҳам гуфтанд алон яъне ҳамтаборони русҳо, яъне мардумони славянӣ алон дар мушкиланд. Шояд баъзе аз онҳо тасмим бигиранд ки ба Русия кӯч бандан, паноҳ баранд. Дигар як воқеият аст ки мардуми тоҷикро бахусус мардуми Осиёи Миёнаро ҳамчун мардуми дуюмдараҷа пазируфтан дар ҷомеаҳо ҳам, дар расонаҳо ҳам, мутаассифона албатта. Ва албатта ки масалан ки бародарони ҳамкун ҳамтабори онҳо барои онҳо азизтар мешавад ва ин ба масалан чизи қавмияти миллият рабт надорад. Ин масалан корҳои дохилӣ як давлати дигар аст ва мо он ҷо муҳоҷирем. тоҷикон он ҷо муҳоҷир ҳастанд ва то рӯзе ки сулҳу амонӣ буд, имконият буд, мардум он ҷо кор карданд ва хуб мешавад ки мардум ин воқеиятҳоро ба назар бигиранд ки дар Русия мушкилот зиёд мешавад ва ҷои кор ҳам, яъне иқтисод хеле заиф мешавад. Мардуми маҳаллӣ ниёз ба ҷойҳои корӣ пайдо мекунанд ва шароит мисли пешина нахоҳад буд. ва тавсияи бародарони ман ин аст ки беҳтар аст мо агар имкон бошад, касоне ки ягона ризқрасони оила нестанд, имконашон бошад битавонанд ба Тоҷикистон сафар кунанд ва он ҷо ҳам масалан метавонанд ки ҷойи кор пайдо кунанд.